ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азизу меҳрубон, хушомадед ҳамакаса ба канали олавии мо. духтаракҳои хушрӯ, дӯстони азиз, омадин амҷа якта эфир кардам дар бораи дуздако гап задам. дига ҷоя акуанд ёфтиян ҳамун дуздако худшонан омада ҳар гапҳои пасту баланд гап задаян. охи меган ку забони дузду ғарда роз ҳамун хел шида иҷаку бо меган шумо детиски саъдеди хеледу хелед. мара гӯш кунед ҳамат. ман медонам ами видеои мара имина ҳамон одамо тамошо мекунанд, ҳамон одамои дуздакое ки айҳудаи кор да як ҷо набуромаданд, дига ҷо рафта дуздӣ када одаморо бурдагиянд. дар бораи мо гап задестанд. ман фаберлика пас назадам. одамо атомӣ рафтагӣ нестанд. ман атомирам пас назадам. одамо ай иҷа як ҳафтаи ма кор накадагиум рафта дар дига ҷо ҳани фаберлик да худуш да регистрация шудагиянд. михел ман ягон кас да не чӣ дорум, одамое ки просто гӯш мекунанд ман ба ёро дар назар надорум. одамое ки ҳамин кор кардагиянд худшон нағз медонанд ва ба лубои акуанд омада гап задестанд. гап задан бигираду гапҳое ки шумо гап мезанед ҳамаш худтонда меравад, дар мо намеояд. ба ҳамия хелотамо ҳайрон мешавам. мегӯяд ки шумо дар ҳамин нафаскашӣ одамам кор доранд. шумо семичка хӯрдаи хеле кардед, шумо нито гап задед, и гаптон нитой, у гаптон нитой. охи кадомет ки ҳамин гапа гап мезанед, худтон як бор телефона бигиред, видео кунед, бупартоед ба саводако. бесавод бори гап мезанӣ мегӣ шуморо ягон кас маҷбур накарда ки будроед тамошо кунед ё будроед то охир ҳамун эфира гӯш кунед 2 соата ё 3 соата. нафаратона буброед буред семишка мехӯрӣ, нито нафас мекашӣ, и хел мекунӣ, у хел мекунӣ. маъқул нест биравед. аввалош ки ман уҷода худум семишка нахӯрдеста будум, уҷода шаварум катим шиштаги буд, ҳамун хӯрдеста буд. аввали саршавӣ чида мумкин одам набуд ман худум хӯрдеста бошам, лекин дар ҳамун эфир дар худуш набудагиянд. баъд омада шумо нито нафас кашидед, чува хеле нафас мекашид, чува чиётон дига дигай, гарнитуротон дига дигай, полтон дигай. мо да ҳамин хеле удобнай, мо да ҳамин хеле нормальнай. кори шумо чияй? дар нафаскашӣ мо, дар хӯрдани мо, дар гап заданаи мо. маъқул нест тупа буброед буред, не гапи нағзтона бинависед, не гапи хунуктона буромада биравед. ҳастанд одамое ки маъқулашона медуроянд, гӯш мекунанд, тамошо мекунанд, интереснияшона ва дастгирӣ мекунанд. ва ё ҳастанд дӯстои ҳақиқӣ. барои ҳамун гапи нағза намедонед, гандатона нагӯяду хубтараш буброед буред. ҳамин дар тоҷик хумон дуо рафтагияд, бояд як каса пас зада бистанда. ҳола моро худшона бура буко, бура чӣ кун, дар куҷо зиндагӣ намекунанд. бо мехезанд як каси дигара гапҳои хубу гандашона гап задаам мегиранд, насиҳат мекунанд. худтон ба насиҳат эҳтиёҷ доред ки як каси дигара насиҳат мекунед. ҳамин як бандаи мусулмон да кор надорум да ҳамин видео. касе чизе мекуна партоя не менависум комментария, маъқул шед тамошо мекунам, маъқул нашед мебурам мерам, тамом. намехел кунед. ягон кори қиинуш нестай тоба кардам. дӯстони азизу меҳрубон, ман имрӯз мехоҳам якта торт кунам. ба нами 6 тухми средния. 6 тухм гирифтагиам, 6 қошуқ шакар мегирам барои бисквитуш. 3 қошуқча чай равғанай, 3 қошуқ, 6 қошуқ ордай. ҳозир инаира сафедиёш ай зардиёш ҷудо мекунем. зардиёш иҷо медозим, сафедиёш иҷо медозим, ба миксер мезанем. 2 қошуқ шакар меандозим, яқа мезанем. бо кафкикат бо давомша задан мегирем.
ана михал бисквитмона тайёр мекунем. Формочка надоруму дамо лист як такада мемонемша, баъд бурида чӣ мекунем мегиремша. ина михал ма хеле шуд, қариб 2 сол шуд ки ма торти бисквитни накардам, тамоман накардам. ҳозир духовка ин навака мебинем ку чӣ хел кор мекуна. ки духовка хушрӯ буда чанчи пухтуму бо мебинем ки чӣ хел кор мекуна. торта чӣ хел мепаза бисквита. ина михал ҷудо кадаем, дар скорости баланд мезанемша. Якум ососта баъд баланд. ина зардиёш якум чӣ хеле гуфтам 2 қошиқ шакар меандозимша, ладзанира сар мекунемша. не немақаи шакар меандозим. агар бихоҳед ширинтар метавонед ки бисёртар андозед. 6 қошиқ не 7 қошиқ андозед. намехел намехел бо андохтум. нигоҳ кунед қариб ки чӣ шуда. агар чанд қами ғавз шава пенкаш ҳамуқа хушрӯй барои ки барои чӣ видео накадестам. чӣ хеле ки дидед овозуш баланди бадаи миксера барои ҳаму чӣ накадестам. видеода гап назадестам дар вақти миксер. видео накадестам. навхали лад мезанем. агар ки мо 15-20 минут навхали лад зада бестем ними белкира сафедии тухма бе разрехател мо метавонем ки бипазем намичира. ами бисквита без разрехател мепазем намхали хушрӯ дам мекуна. намхали ранги безе мешайна. анаку мо зардиёи тухма якта добавит када бо миксера занера давом метием. духтаракои хушрӯ ма хали ози надорум. чӣ мегӯянд лопата барои вай ба қошиқ мекунам. ҳами орда ки андохтем ай ҳами як тараф ами тараф то дода як қошиқ меандозем, ам хеле омехта мекунем. бо як қошиқи дига меандозем, ам хеле омехта мекунем. ин хеле полни не, фақат як тараф то метием. ина орда ҳамаш андохтем, инам хеле шид. анаку ҳозир чиро меандозам. равғана меандозам, бо кам тараки дига ам хеле омехта мекунам. баъд бисёриҳо менависанд ки ай мо мекунем дам мекуна, баъд паст мешава, дурунаш холӣ мешава. намедонам барои чӣ. ҳозир ами духовкаро ку мо бибинем якум бор кадестам даи намедонам чӣ хел мешава. ам духовкое ки дар Тоҷикистон доштам одол ё уш беҳад хушрӯ мекард. ҳами ресепт кати мекардам. ина мехелаку ами қашид дар листи духовка мемонам шуна. ина мехел гирифтум мондум надри анакуира дар духовка мемонем. ина меқашида байра мебурам. мумкин дам кунам, мумкин накуна, намедонам. духовка чӣ хелай. ина мехел бисквит пухт гармай мемонем хунук шава. ина я зубочисткара гирифтам. ина дарунаш пухтагиай аку и уқадам бугем хали накад хай меша хали мягкий хушрӯй. ҳозир хунук шава, баъд мегиремша. барои ки ҳозир бигиремша гарм мебада, хали омехта мешавада. баъд ами ай байнаш дута мекунаму рӯбаро мемонам. шояд хали баланди бадам намешава. 6 тухм намеқа меша. ина барои оилара ба як оилара хушрӯй, барои як хӯрдана. ина мехел буридум да ина ме тайёр мекунам. дадурями ина якоша дамо байнаш мемонам. пора пороша 3 қабат мешава. мехел ҳозир ира як тараф мегираму кремша тайёр мекунам. бо мегзарем ба и қабат монда тайёр мекунем. ша як ҷоя бо шумо. барои кремуш айне гирифтум. айне сливки ягон бор кадаги нестум. ай сливки айме гирифтум. баъда мобайнаш ина хеле ҷия мемонем ба сахарной пудра. ҳамёкати ҳозир крема тайёр мекунам. нимша гирифтум. инам хеле кадам уқа
ин барои гул андохтан намешавад. Дар барои дурунуш кардум ҳами қайчиш ғавсиш басе ранги хаф нашава болошта баъд хеле ғавсак мекунам ними дигаш мезанам агар гул андохтам дикем гулам андохтанӣ нестум инами хел камтарак сахранаи пудра андохтам ба мазаки хушур шуда ира бо бисёртарак бизанӣ ғавсак мешавад. инаяташа гирифтум якум камтарак инаиҷа қандоб кардагим қандоб мекунем шакар қати об гирифтагим оли якҷоя мекунам об мекунам баъд дар болош мешакем. инам хеле як қабача мондум қандоб кардум баъд ҷемадам хеле мондум инаи кусокора дар болошам хеле хушрӯ мечинимо бой болош як бори дига крем мекунем баъд иша мемонем. инами хел мондум анаку сироп мекунем крем мекунем ҷем мешакем ба ваяй болош мемонем. ҳоли буган ки чидаи хеле кардӣ бо сар мекунанда як таъму формочка мехаридӣ ма дар як сол як бор торт мепазам барои вай иҷада намехарам ма тоҷикистонда як тона дорам инами хел ҳозир акубот вайша мемонем дар болош бад анами хел торта тайёр кардем дӯстони азизу меҳрубон дар болош камтарак шоколад кардам ами клубника овард мардак камтарак реза кардам мондум ва барои саҳрира мебурем шаб инами хел буридем шаб беҳад торти ба маза омаду кусокое ки дар дарунаш буд ва ё ишаиш ҷудо нашидан беҳад торти ба маза омад ҳатман ки шумо ҳам тайёр кунед. дар ҳамин ҷо боша влога ба поён мерасонем то влог оянда дар паноҳи худо бошед. худованд нигаҳдори ҳар яки мо ва шумо бошад. хайр дӯстони азиз.